ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу. Карз дар хоб. дар хоб аз нафаре қарз гирифтан маънои аз корҳои худ қаноатманд набудан ва ногуворӣ дар кор аст. ба касе қарз додан аз пешравии кор дарак медиҳад. нафаре ки дар хобаш қарзи бефоиз медиҳад нисбати нафаре ғамхории беғаразона мекунад. агар шахсе дар хоб қарздиҳанда ё қарзхоҳи худро фавтида бинад аз ташвишу ғам озод мегардад. нафаре ки дар хоб қарзи худро пардохт мекунад ё шахсеро ҳимоя мекунад бо хешовандонаш оштӣ мешавад ва ё ба фақире хӯрок медиҳад ё мушкилаш осон мегардад. гӯристон яъне қабристон дар хоб. қабристон дар хоб ба хонаи охират, панду насиҳат ва худотарсӣ ишора мекунад. дар баъзе ҳолатҳо қабристон дар хоб ба маънои марг меояду гоҳи дигар аз маҳбасӣ шудани инсон дарак медиҳад. баъзе уламо баронанд ки қабристон дар хоб ба саломатии хуб ва умри дароз ишора мекунад, вале тоифаи дигари уламо қабристонро дар хоб баёнкунандаи муфлисӣ ва бепулӣ мешуморанд. ҳамдарди дар хоб ба нафари сарватманду доро ҳамдардӣ зоҳир намудан нишонаи зарар ва зиёне аст ки ба ӯ мерасад. нафаре ки дар ҳолати душвор қарор дорад, ҳамдардӣ дар хоб нишонаи умеду аз душвориҳо раҳо ёфтан аст. шахсе ки дар хобаш ба нафари дар ҳолати мушкил қарор дошта ҳамдардӣ баён мекунад, дар бедорӣ ба осудагӣ ва бехатарӣ мерасад ё хабари хуш мешунавад. дар хоб ҳамдардӣ баён намудан ба нафаре ки ба сараш бадбахтӣ наомада аст шаҳодати сарзадани ҳодисае аст ки бо сабаби он одамон ҳамдардии худро баён мекунанд. чеҳраи худро дар хоб зебо дидан нишонаи зиндагии осоишта, муждаи нек ва хурсандӣ аст. марде ки чеҳраи худро сиёҳ хоб мебинад, агар занаш ҳомила бошад духтар ба дунё меорад. нафаре ки дар хоб рухсораҳои худро овезон мебинад ва одамон садақа мепурсад ва танҳо ба гадоии рӯз ба сар мебарад. чеҳраи худро кабуд гашта хоб дидан маънои онро дорад ки ин нафар ҷинояткор аст. сиёҳшавии рӯй ҳамчунин ба он ишора мекунад ки ин шахс дурӯғгӯ аст ё бадин навовариҳое илова мекунад ки хилофи суннатҳои паёнбар аст. ранги зарди рӯй дар хоб ба ошиқшавӣ ё беморӣ ишора мекунад. чеҳраи шукуфону сафед дар хоб нишонаи ҳолати хуби инсон аст. чеҳраи сафед дар хоб нишонаи ростқавлӣ, ҳақгӯӣ ва имони мустаҳкам аст. чеҳраи сиёҳ гаштаву пур аз чанг нишонаи марги инсон аст. агар нафаре худро ҷасур меҳисобида бошаду дар хоб чеҳрааш сиёҳ гардад, дар зиндагӣ тарсуб будани худро нишон медиҳад. чеҳраи сурх дар хоб шодиву нишод ва тасаллият аст. ҳамчунин дар хоб чарогак дидан. чарогак дар хоб дидан нишонаи баъд аз иштибоҳ ба роҳи дуруст сафар баргаштан аст. дар баъзе ҳолатҳо чарогак дар хоб хабари хуш аз ҷониби нафаре аст ки дергоҳ ҳузур надошт ё кӯмак аз роҳи дур аст. ҳамчунин чарогак тарсу ҳарос аз роҳбар аст. ин буд якчанд хобе ки таъбир намудем. худованд нигаҳбонатон бод.